Ассалому алайкум бародаро. Умедворам ҳама каса созен хубен. Ина айда телефони ки пешай ма омадан якташ Poco 365 ва демгиш боша Redmi 13C. ва иди телефоне ки дар ҷа ҳастай ма барои худам маълумот дар бораи телефона дорам ва мумкин бисёри шумо бидонед ки ин телефонҳо аз якдигар чӣ фарқият доранд. ва кадоме ки намедона видеоро метавона то охират тамошо кунад. боварӣ дорам ин видео шуморо ҳам хеле ҳайрон мекунад ҳама тарафа, барое ки ин телефонҳо беҳад як историяи хуб доранд. ма боварӣ дорам ҳаматон дар маъқул мешавад. Пеш аз сар кардани видео чӣ кор мекунем? Просто каналда подписаться мекунем. ин ҳаме зангулачаро гирён мекунем ки ягон видеоро нагзаронда тамошо кунем. барои чӣ? барое ки ҳар як абзоре ки мо дар бораи телефонҳо мекунем ин шумода фоида меёрад. шумо метавонед любое время телефони мехостагитона дастрас кунед. ин телефонҳое ки имрӯз дар абзор ҳастанд, телефонҳо нав баромаданд, где-то як моҳ шид, як моҳ ҳам нашид бигем да, 10 ё ки 12 январ баромаданд, где-то 15-20 рӯз қариби як моҳ да. ин дета телефона ҳозир мебинем. ман барои худам иёра просто дидам, характеристикаҳошона, суратгиракшон, ҳама чизшона ман проверка кардам. просто хеле камтар одамо ҳайрон мекунад. тамом. медонед чӣ ҳайрон мекунад? нархшон просто одамо ҳайрон мекунад. ҳозир як ҷоя мебинем абзори телефона ва дар даруни коробкаҳошон чӣ ҳаст чӣ нест мебинем. шумо просто телефонҳоро тамошо кунед, абзорро тамошо кунед, подписатсияро фаромӯш накунед, поделитсия карданро фаромӯш накунед. медонед чӣ? кадоме ки телефон харидания ё ки телефон заказ кардания хоҳа ки нархҳои телефонҳоро бина, ина телеграм канали мо медроем, подписатсия мекунед. ҳар рӯз дар оҷа нархҳои телефонҳоро мемонем, метавонед ки бибинед. ва ина номерое ки тарафда ҳастанд, номерои ватсапи моа, номерои дастии моа. кадоме даки чӣ телефоне ки дар корай метавонед занг бизанед, заказ кунед. одаме ки дар канали мо подписатсия намекунад ва видеои моро тамошо намекунад, ман боварӣ дорам ки хатои калон мекунад, барое ки ин видео ҳамада дар кор мешавад. ҳозир боша сар мекунем абзори телефонҳоро ва мебинем дар даруни коробкаҳошон ин телефонҳо чӣ доранд. нигоҳ кунед, якташ фирмаи Poco, якташ фирмаи Redmi. ин ду телефон ман намедонам, коробкаҳошон почти яган 13C камтарак дарозтарай. ҳозир даруношона мебинем чӣ дорад. мо дар коробкаашон важи нестаем, мо дар сами главни даруни телефона, процессори телефона, яъне ки ақлонии телефона ки телефон чӣ хел кор мекунад. сар мекунем ай Poco 365 ва ҳозир мебинем ки дар даруни коробкааш телефон чӣ дорад. коробкаро ҳӯй кардем, дар болои боло телефон ҳастай. чӣ хеле ки Pocoро мо ҳӯй мекунем, болош дар мақсад ҳамин хел плёнка дорад почти ҳама телефон. ин Poco дамни ҳамин плёнка ҳастай. телефона дидем? дизайни телефона дидем? ду чишми калон дорад, якта фонарик дорад ва дар баракаш Poco навистагиай тамом. дизайни телефона дидем ва ҳозир даруни коробкаша далши мебинем. бисёри Poco дар даруни коробкаҳошон, дар даруни комплекташон чӣ холи прозрачӣ мемонанд ва мутаассифона ин карат дар ин телефон мондагӣ нестанд. намедонам барои чӣ. ва дар инҷа блопитания дорад барои заряд мондан. блопитания нағз буда ай фирмаи Mi. телефони Poco дар фирмаи Mi дохил мешавад. ай ҳамин ҳисоб ҳама чизош ай фирмаи Mi ай. ва ҳозир дар охири видео тарзи сурат гирифтанша мемонем ва чӣ қадар нарх дорад ишам мемонем. так биёра ай исмонем коробкара. телефони дуюм Redmi 13C. коробкаш хеле камтар одамо ҳайрон мекунад барои нимиш сирхай қараки сафед. ҳозир боша коробкаша ҳӯй мекунем ва мебинем ки дар даруни коробкаи телефон чӣ ҳастай ва чӣ дорад. так дар болои боло телефона как обычно, как ранги Poco 365 болои боло дар телефона ва дизайни телефона ҳозир мебинем. ман фикр мекунам ки бисёрот ҳайрон мешен, барое ки дизайни ин телефон ҳамни ранги ҳамин телефонай. нигоҳ кунед. дидесен? дизайншон ягон фарқият надорад. медонед просто фарқият дар чӣ ай? ина ҳамин ҷада Poco навистагиаи, аиш боша Redmi навистагӣ нест. ин ҳамин қадар фарқият доранд. тамом. ана ака телефона як тараф мемонем, мебинем даруни коробкаш дар чӣ дорад. ин ҳамни ягон чухол даруношна надорад. ва як дона зарядник дора ай фирмаи
ишамни фирма мияй. Зарядникошон вообще фарқият надорад. Зарядники ҳардаш якай. Инай коробкое ки болош да мондагиай. И коробковам ҳардаш якан. Просто свети сирхи сафедай, свети боша зард. А так ягон фарқият надорад. Ва як фарқият дорад, дар телефон як фарқияте ҳастае ки инай ҷа поко нависагиай, иҷада ягон чи нависагӣ нестае. Оз дар бораи характеристикаи телефон ма гап занам, нигоҳ кунед. Характеристикаи телефон. Процессори телефони Redmi 13 боша Mediatek Helio G85 ва процессори Poco C65 боша Mediatek Helio G85. Процессорошон ақли коркунӣ ҳардаш ягай, дизайношон ягай, даруни коробкашон ягай, процессорошон ягай. Камераошон 5 мегапиксел, ягон фарқият надоранд. Батарейкаошон 5000 мач дар 1 соат, ягон фарқият надоранд. Размерои экранои ҳарди телефоно 6,74. Ман фикр мекунам ягон фарқият дар иди телефон дида намешава ва чиста савет айноми ма, савети бесум. Кадоме ки мехоҳад ай ҳами телефоно бихара, телефониша бигирен, як таиша бигирен ки ай ҳама арзон боша. Барое ки суми зиёдӣ додан, ман фикр мекунам ягон смисл надорад. Ҳама маълумоте ки дар бораи иди телефон буд барои худмон гирифтем. Кадоме ки ҳами телефоно дорад, просто дар комментария бинависем ки чӣ хел телефонам ва чӣ хел кор мекунам. Боқӣ ҳаматон дар барори кор саломатитонро эҳтиёт кунед. Ҳама вақт метавонед ки телефон заказ кунед ва подписатсия дар хотир набурорен. Мо ҳам телефон харидем, вақте ки дигар ҷо телефон мехарен, видеои моро тамошо кардагӣ бошед, барои выбор кардани телефон пешпо намехӯред. Боқӣ ҳаматон дар барори кор саломатитонро эҳтиёт кунед. Занг бизанед.